Ина дӯстони азиз, мо дар сабти клипи Диги-Диги Д Равшан Анаев. Чӣ гуфтани бародар, инами бародар мо? Салом алейкум, aziz Türkmen muştoklarımız, qovumuzun yağdaylarınız. Şuma biz Digi-Digi ikinci съемканы başladık. Hemen qaraş qalın, video şekil görük qalın. Çıxış laka. Agar famidən like abı çıxın. Xo'p, boş. Гав нест. Xo'p, гав нест. И бародар мо бо занбони туркменӣ гав задак. Иншалло ина сар кадестем. Хай миллион бигира, худо хоҳад як гӯсфандчара мекушем. Ҳама монда барори кор, иншалло ҳама просмотр бигира, ҳама мо шинохта шем, бо барака шем. Омин, Аллоҳ акбар. Аллоҳу акбар. Ош кангиртир аюдан роҷиан. Гав нест. Кучкар? О, Хуш омадӣ. Гав нест. Хараби, хараби, хартабиги. Хартабиги. Оли ин раҳгардиро ёд гира, хар ина. Хар дар ҷои истода. Ина бародарои азиз, мо дар Ҷиликулем, дар худи неми хонаи Ботаника, би, ботаника. Ина ботаник монем. Оши кангирти бошам мезанем. Да. Баги дега. Ина ҷа съёмка даем, қисми дуюми Диги-Диги. Зинда бошен, саломат бошен, марҳамат тамошо кунед, дастгирӣ кунед. Чӣ гуфтӣ? Подписчико, лайка фаромӯш накунед. О. Э ҳама меҳнатҳо барои шумо ай. Ина. Барои хурсандии шумо ай. Зинда бошед. Чилу Ва панҷ. ҳамаи шумо барори кор орзуманд ҳастам. Саломат бошед. 45 градус гарм дар ай Дубай да гузарондаги айҷа, короче, гар тарбуз худаш пухтест ай ҷошда. Э хар сирка хар. Андалакоро намегӣ? Ина. Андалакоро. Ина камера да дастиш нигоҳ ку, офтоби дар раҳ гашт. 45 градус анҷа. 45 зиёд. Ина. Ина Ҷиликул. Ина инҷа ҳозир Равшан худаш як галавой зад, нигоҳ кун. Инҷа як галавой чай фасон. Ина короче гад мошини мо омадест, ина. Мошини мо омадест. Ина мошини мо. Ина сенара да даст мона бародар. Ина бах. Ина. Бах. Ина ҳандала касе дада ко боша ай Ҷиликул роиш мекунем. Мега ки ватсап медуре Диги-Диги. Ай ватсап бо бубро мега бо будро имо ватсап ҳама чи. Ина сценарист. Сценарист. Хай тамошош кунед, лайка фаромӯш накунед. Лайка намедонам ба чизе мефаратро бизанем, ба шапалоқа, ба балатоқа, яке ба ҳандала ба бизанам. Ҳандалака, ба банана. Ина ака кучка дар рол ҳандалак мефурӯша, ҳандалак бизнес мене. Ки биё шонеш ман чико. Ё медавонем, шо нигоҳ кун, ман мешин медавонуш. Лайка ба чӣ бизан? Шапал. Чӣ хати? Шапалоқ мегӯ. Ҳандалак не? Лайка ба чӣ занам рашия? Ба шапалоқ. Шапалоқ. Лайка ба шапалоқ. Ина ми кати бизане мега, хар кати бизане мега. Лайка ба. Биё иси биё. У на як аз гай оҷа дигар дора. У оҷа. Б. Париди. Рафтем. Эт. И 570 марам девона буд. Қариб нура сувор шава эй. То хуб ай. Э. Иш. Иш. Ава чара зур омад ку. Э хар, короче говоря, ку ленташ сухта. Лентара сӯзондаги на бачако ай дарс омадия нигоҳ кун. Ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо мебинед. Иш, иш, э биё рабта иш. А бача хари ма рафте. Эл аму рабте ака. Ай банд рабте. О, спасибо. Иш. Хари хар бигреза, э мара партуфта бигреза иш. Иш. Ина ҳама инҷа съёмка дан. Якум кия дублаша гирум? Ахта ай вай. Ай вай бахм. Якум акия гирум. Мегум бахтиёр, амира бифаҳмом ан бачара. Гӯш кун, крупни мо мешинем. Як кадр, тамом. Иш. Иш. خیلی نمیشینه کروب نمیگیره قچنگا پچوپسی ما سلاکی ما ای مارمالاکی ما ماتر هیچ کار نمیتونه چی میزنی انا جسمم عامل 60 سنه. آقا چند کیلویی؟ ما 25 کیلو. باز بیشتر. سالو چی میخری؟ سا؟ ما اردیرم. تو چی میخری؟ یه قاچ نه. ای چی میگی؟ بارو سی بومو را برید ما دنا دادی. چی قارتورا؟ او گرفتی کوامشا گمشا گرفتی گرفتی ابلاوا کدیما. ابلاوا؟ او ارقافات سر کدم کو؟ ای تو ابلاوا کدی؟ ای بیا گرفتی گرفتی شو. آتوش؟ هم دختر تقویت نیست. بو هوای؟ او نمو دختر تقویت ها. او روز میگی سیگارت کش دسایو؟ او جان بیوز من میام. این وقت وقتی خونه بیزار شدیم میشینی خونه در هدم میگن کار نمیکنی کار نمیکنی آخی بیکار کانتا بشینیم آخی دم میگیریم آخی نه تاو ای تاو تالخم کفاندی بشینی اینجا چی گپای بگم دیگه وای فای بپلای افتی میشینی ها خیلی چیکار کنم خیلی چیکار همینجا اگه با ترم اگه نمیرسی که همین گپا بگوی تاوی من برای فایده خود میگم. چی؟ برای آینده دخترت. ای اکبا چه کده آینده دختری مرا با تو اک مرا نصیحتگر شده. چی چیکو کده؟ هم دختر تا کو از دیدم در اونجا در بیست کا سیگارت کش دسته. چی کش دسته؟ سیگارت. ای رود سفید چی به دروغ میگی؟ نه تو چی به دروغ میگی؟ باور نمیکنی. آخه چی من باور کنم که تو میگی که سیگاری کش دسته؟ اگه جو دیدی کی؟ قطعی افضل جوران بودم. ها چه کده؟ دو کاسه دیدمش. دیدنش چیکو کیسه بود؟ این خیلی سیگارت کشیده بود نخلی کیسه بود. چی کیسه بود؟ نخلی کیسه بود نخل کلا رفته سه بود. همون دختری من؟ عمیق عمیق. ای تاقوی. برو بزنش بکشش. ما همی سحر همون دختره گفتم که یه سیگارت بده بکشم گفت که ندارم. خیلی میده نه؟ باغ چرخ زدم چه باغ بزرگ شده نگاه کن گل گل شکوفا اونجا یه توس دیگه ماندگی این خیلی همین باغ فردوسی بخی چایدن اصلا هم دل بخی چای میگم جون خیلی همین دوگانه تا میگم خیلی نمیره آخه بعد دمدمی ما رفتم برو یه بچه دیگه شو ورده کیلو ورده چی؟ من خودم رفتنی بودم توبه کردم خدا تیجاج که مرا صدقه بدم شما تا کجالا گفت؟ شما کجالا گفت؟ شما تا کجالا گفت؟ کجالا یا بخشو نگاه کن؟ نه سوزه ها؟ سوزه ای خیلی کجالا نگاه کن ایروز چقدر تخشوی شده رنگ همین میگوی باقی فردوسی شده ایترا میگم هم تو گونه کم کم نمیرسه شخلی هست ها؟ خیلی به فکرم خوب ما میگه چی بود کجالای چه میگه دیوونه شده خچه چون که گرفته امروز ای خیلی خیلی توکلش بود من برا با اون بچهش بود با فکر نویرشم نویرش بودم با خیلی کتایی گویا که در پای اون کس میدزش خیلی نویرش اومده هم را بگو ای جان ای مالی او اکتی ای روز زادروز داری اگه من گفتم در این روز زادروز اینه نگاه کن باقی فردوسی تماشا دوردم ایره بی ای توسا بی توسا بی خیلی اگه خیلی گشتیم خیلی گشتیم اگه من ترا گفتیسم که اگه در این روزی زادروز تخت انتخاب بکن یا یک میشکه کلون بخرم تا یا که یک عبید بریم جان نمیشه که هر دو شب چی؟ هر دو شب ای مرا گوش کن دخت عقلت در جوشه Не кути худат ака дар киса 400 сомон дорӣ. Ба ӯ 400 сомон мишка бигирам ё ресторан барам. Охи ман туро гуфтам якча интихоб кун. Ту 400 сомон дорӣ. Манам гӯш кун. Бисёри баргаштем. Биё бирем авда хубш обед кунем ӯ хубай. Э. Ҳа? Мара шикам сера. Авда мара хона бар. Антошка, ҳамин ту бача ки капа калон шуда. Ина молодец, ҳозир мегӣ кор кардиса, ман хирсан шудам. Ҳамин кор кунӣ ку, ҳамин беҳудагардиро кам мекунӣ. Агар ки бекор бошӣ ку, ба ҳамин беҳудагардӣ машғул мешавӣ, ягон шуда ҷанг мешавӣ, ягон гап хабар мешавӣ. Ҳамин кор кунӣ, молодец. Баъди дарс кор, ҳа? Ана молодец. Ман хай, Антошка ҷон, айпай корча. Молодец. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуен хлайк шуру? На, нормально. Тоқаем? Ҳо. А, тоқаем. Это хлайк шуру. Ха, агар тоқа ки бошен, мегӯм ки он ам кафе кун ҳам. Ҳамунҷо бирем як қуртоб бизанем чӣ хелай? Чӣ? Хай ин кафе кун, он кафе. Онош бирем як шакаро бизанем чӣ хелай? Ман мерем. Розиен шумо кафе? Yes, yes. Это хорошо. Хай, агар ҳозир инҷа шумо бесен, оли иҷо нарем, майли инҷа бесен. Мо ҳозир мерам айзанам иҷозат мепурсам, занам иҷозат та миём мерем, мешава? Ман. Мани. Ҳаминҷа бесен. Та духтарак шумо. Э, ҳамунҷа бес. Иҷозат медодам бош. Зана? Омадам. Чикор кардӣ инҷа? Чӣ дафъа гул сурат гирифта? Бо ягон гул пула накунӣ, ҳа? Не, не, накунам. Ягон гула накунӣ ки қавт мекунам. Кӣ? Боғбон. А, не, просто қачон сурат гирифтӣ. Ман хел сурат бигирам, наки накунам. Не, накунам. Э, занак. Ҳа? Духтарак, ҳа. Анам духтар медонӣ чӣ гуфтиса? Маро зура кусум, ман агани не гуфтум, маро занам намемона гуфтум. Мегӯяд ки биё бирем қатим на кафе мегӯяд, қуртоб бихӯрем. Қуртоб бихӯрем? Мо бирам? Куҷо? Не, қатинам духтарак қуртоб хӯрӣ охи. Қати духтарак? Худаш мара зура кардиса. Мера тез миём. Бира дав шав, хиёнаткор. Бирам, а? Бира. Шумо истодем? Хай рафтем агане. Занам иҷоза додад.